اومده. канали Небаюс бародари азиз хуш омадед. Деҳаи заррин рӯ. Раҳмат ако, раҳмат. Зинда бошед. Скажи шаҳр Панҷигам омадем. ҷавонот ҳайёре дидасан. Ассалому алайкум мухлисони азиз. Ба бузкашӣ шаҳри Панҷакен майдони Чинор ба расида омадем. Бузкашӣ сар шуд, солими якум поён рафтагӣ. Видеоро сар кардем ҳамма дӯстон, дастгирӣ кардем иститон. Паҳлавон аз деҳаи Фароб фарзанди Фармон паҳлавон буданд. боз дар дасти Ҷавҳар ва Довудако кашокаш доранд. боз дар замин аст. Bolun Padrais. аз номи Акои Азамат вориди Касагарди $100 амрикоӣ соҳиби асб бо номи Номуси Чорбоғ. боз дар дасти Исмат асб бо номи Залатой асби Абдуқассоб. Тари ғайрат кунед Исмат паҳлавон. ҳаракат кунед паҳлавон. боз дар замин тозед паҳлавоно. ҳунарнамоӣ хеле хуб буд. Исмат паҳлавон буданд. аз деҳаи Ёрӣ солиме дар майдон буда аз номи раиси федератсияи бозиҳои бузкашӣ ва пойгаи шаҳри Панҷакен ҳоҷи Раҳмонқул Каримов. як сар гов, як сар гӯсфанд, як гилим, $100. Шириншоҳ ғайрат кунед. Шириншоҳ асб бо номи Беспредел буд. бародари Ҷаҳон асб бо номи Номуси Чорбоғ бошад. боз дар замин аст. пиёдаҳо ҳамроҳ нашавед. офарин. Акои Аминҷон ғайрат кунед. кани паҳлавоно солими дар майдон буда як сар гов, як сар гӯсфанд, як гилим, $100. аз номи Акои Музаффар шӯрноваи поён 200 сомонӣ вориди касса гардид. соҳиби асб бо номи Қароқуш ҳоҷи Облобердӣ аз деҳаи Камар зинда бошанд. наворбардори поёни давра масъулиятнок бошед. илтимос Ҷаҳон паҳлавон ғайрат кунед. асб бо номи Сипар аст. Ҷаҳон Исмат асб бо номи Залатой асби Абдуқассоб. кани Исмат паҳлавон аз ҷарӣ эҳтиёт кунед. даруни одамо эҳтиёт кунед. пиёдаҳо эҳтиёт кунед. набераи Саъди паҳлавон, ҷияни Муродқул паҳлавон, Давлат паҳлавон, яъне Исмат. кани ҷониби марра мутаассифона тозед. Муҳаммад Саид хуш омадед. Комрон ҷон ако хуш омадед. тозед ҳунарнамоӣ хеле хуб буд. Исмат паҳлавон буданд. Шириншоҳ ғайрат кунед. Шириншоҳ каниҳа Сулаймон ва Фурӯзоншоҳ машҳур боз дар дасти Фурӯзоншоҳ. каниҳа камтармон мустаҳкам шавед. Фурӯзоншоҳ ҷудо карда мепартоем. якка карда бо кадом як паҳлавон рақобат доранд. Фурӯзон камтармон боз дар замин тозе. Ҷаҳон ғайрат кунед. Ҷаҳон
солими дар майдон буда аз номи раиси федератсияи бозии бузкашӣ ҳоҷи раҳмонқул каримов як саргӯ як саргӯспанд як гилим $100. кани ҳа ӯз дар дастӣ ӯз дар замин иззатулло ғайрат кунед иззатулло асбономи ателла кани мухлисо интизор камтар мон эҳтиёт кунед эҳтиёт акои зоваршоҳ аспои газанда эҳтиёт кунед ӯз дар дасти иззатулло асбономи ателла ва фикрам кани ҳа майдон о камтари дигар боз дар замин кани ғайрат кунед паҳлавоно абдураззоқ кани ҳа исмат боз дар дасти давлат паҳлавон ҳунарнамоӣ хуб карданд боз дар замин аст кани абдураззоқ Cafer. Şayxidin palmo. Ana qanday bo'lishi? Kebi. Yo'ravat. Mana rahmat. Uga tag to'g'raqdan chiqmay. Dedim payt sayb. Xo'p. Jafar Pahlavon ҳунарнамоиҳои хеле хуб буд. Аз деҳаи Суҷина фарзанди Абдурраҳим Паҳлавон асп бо номи Бели Медвед аспи акои Шоҳи Ҷаҳон аз деҳаи Суҷина марра муборак хуш омадед. солими дар майдон буда як буз 500 сомонӣ буз дар дастӣ Фарроз Паҳлавони деҳаи Навобод иқандатахур буз дар замин ҳунарнамоӣ хеле хуб буд Фарроз Паҳлавон аз деҳаи Навобод ҷияни Қодирберди Паҳлавон солими дар майдон буда як сарбуз 500 сомонӣ буз дар дасти Сироҷиддин Миндона асбономи Ласети ой хуб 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 хулосаи доварон чунин аст аз поён Сироҷиддин Паҳлавон оварданд буз дар теқими Сироҷиддин Паҳлавони Миндона буд асп бо номи Ласети акои Бунёд дар даруни марра ҳамроҳ шудед шумо паҳлавони калон ҳастед хуш омадед акои азиз зинда бошед марраи Сироҷиддини Миндона паҳлавононе ки кашокаш мекунанд ҷои айбаш нест иҷозат аст кашед аммо солими аз поён оварда аспи акои Суҳро буз дар дасти Зариф Паҳлавони шаҳри Панҷакен Зариф ҷониби марраи боло кани ғайрат кунед асп бо номи Акула ва фикрам ё проблема хуб буз дар замин
پولای موقعیان بود می نمیدونم ستوری فرام بود می عبدالرزاق کنی مخلصاش عبدالرزاق اقاندت خور آفرین خب عبدالرزاق پهلوان از دهه موقعیان اسب نیز از دهه موقعیان است اسب یکوی علی اکبر اسب با نام اریال کنی مخلصاش آفرین خوش آمده سالم رفته ایستاده با خزینه از نام اکوی غیرت از دهه کمرتوش 200 سامانی ایلوه گردید عبدالرزاق خوش آمده خب رد کنید عزت الله لبا مخلصان نزدی مره خولی کنید آفرین آفرین مخلصان همین شهزاد شما هم یک طرفی اینجا هم دیستید شهزاد شما دیستید شهزاد نزدی مره خولی کنید پیاده ها خب عزت الله پهلوان بودن از دهه یوری اسب با نام اتلا اسب مولا نورخان از دهه غوسر خوش آمدید پهلوان سالم رفته ایستاده اسبی تکبر کنی اسبی تکبر حرکت کنید جاندرز ما بازار دستی جاندرز دادری افراسیاب بود بوز در زمین پالوان حرکت کنید حرکت کنید پهلوان آجا فرشو چه میدان ظریف پهلوان مکدی جهان پهلوان کشکش دورا جهان بیرد من بوز در دستی جهان اسب با نام سپر سپر جهان قندت خور خب جهان پهلوان از دهه فراب اسب با نام سپر اسب فرزندی رئیس فدراسیون بازی های بوزکشی برادری عزیزی ما رئیس مره مبارک احتیاط کنید احتیاط سالم برفتگی چه کن جهان پهلوان خوش آمدید از دهه فراب فرزندی حاجی فرمان قول نمازوف اسب با نام سپر اسب رئیس فدراسیون بازی بوزکشی و پایگاه شهری پنجکین مره مبارک اکوی عظیم نزدی مره پهلوان غیرت کنید
Düştü mü diyeyim ha? Vuramadım içi diye. Гуздар дасти Фурӯзоншоҳ ёррӯда ки буд, зинда бошед. Гуздар замин аст. Шоҳи мардон буза назди аспа назди марра биёред. Гуздар дасти Мавлон паҳлавон. Мавлон монанд не. Аспи акои азамат ва фикрам бо номи Леон бошад. Мавлон камтари дигар ҷудо карда, камтари дигар бузар дасти Мавлон паҳлавон. Камтар мон, ғайрат кунед. Мавлон паҳлавон 20 метрия гузаштанд. Ба ғайр аз Мавлон гардонда иқандата хуб. Хуб, аспи хуб, Мавлон паҳлавон аз деҳаи Хароб, фарзанди Фармон паҳлавон, бародари ҷаҳон, асп бо номи Тигр, аспи Азамат Шамсиев аз деҳаи Чорбоғ. хуш омадед. Акои Азамат солим мегиред. Замин паҳлавони нав асп ё бо номи Спартак аст. аспи Шамси Чӯпон. Ҷаҳон, ғайрат кунед. Ҷаҳон камтари дигар ҳай кунед, қамчин кунед. ғайри Ҷаҳон гардонда. хуб, нарасед ба буз, нарасед фарзанди акои Ҳусейнбой, Муборакшоҳ, Саидшоҳ. нарасед суннат, нарасед. ҳозир ҳамонтон красна мегирем то хиёлат. нарасед бародаро, ба буз нарасед. хуб, Ҷаҳон назди марра. Ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб, асп бо номи Спартак, асп бо номи Спартак, аспи Шамси Чӯпон аз шаҳри Панҷакен. хуш омадед. Ҷаҳон паҳлавон солими